Баҳори имсол дар Тоҷикистон тӯлонӣ ва сардтар омад, аммо рӯзҳои ахир гармои ҳаво ба шиддат боло рафт ва ҳароратсанҷ марзи 35-ро убур кард. Сокинони Тоҷикистон якбора баланд шудани ҳарорати ҳаворо ба сахтӣ пушти сар мекунанд. Дар ҷумҳурии шаҳри Душанбе хеле буд ҳаво гарм. Аз ҳисоби гармӣ мо мӯи сарамонро кам кардем, инам мӯи сарамонро кам кардем. Мо синни сол бурафтагӣ, албатта, вазбинӣ мекунад, ҳаво гаштанам вазбинӣ мекунад, шиштану хестанам вазбина. Ба синни сол, албатта, вазбин аст. Гармиро мо тоқат надорем. Мутахассисони Кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ машварат медиҳанд, ки сокинон гаштугузорро дар ҳавои гарм камтар кунанд, либосҳои сабук ва кӯлоҳ бипӯшанд. Ба онҳо ҳамчунин машварат шудааст, ки аз кори сахти ҷисмонӣ худдорӣ кунанд ва бештар об бинӯшанд. Мутахассисон истеъмоли нӯшокиҳои спиртиро дар тӯли рӯз тавсия намедиҳанд ва мегӯянд, ки ғизоҳо низ бояд бознигарӣ шаванд. Дар ин рӯзҳо, ба гуфтаи онҳо, истеъмоли шӯрбо, моҳӣ ва мурғ таъсири гарморо камтар мекунад. Истеъмоли ҳарчи бештари меваву сабзавот ба манфиат хоҳад буд. Онҳое ки мехоҳанд дар ин рӯзҳо аз шаҳр берун раванд, бояд эҳтиёткор бошанд, ба вижа ҳангоми оббозӣ ва сайёҳат дар кӯҳҳо. Зимнан, роҳҳои кӯҳӣ низ аз хатар эмин нестанд. Дар натиҷаи обшавии барфу пиряхҳо сатҳи об дар дарёҳо баланд мешавад ва хатари резиши селу санг ва фаромадани ячро зиёд мекунад. Аз ин хотир Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон ба сокинон ва меҳмонони кишвар тавсия медиҳад, ки дар ин рӯзҳо хеле эҳтиёткор бошанд. Просит предельно быть осторожными в эти дни. Тибқи пешгӯии ҳавошиносон, ҳарорати ҳаво дар Тоҷикистон чанд рӯзи дигар баланд боқӣ мемонад ва баъдан тадриҷан поён меравад, аммо танҳо барои як муддат, зеро тобистон дар ин кишвари офтобӣ фаро мерасад ва ҳарорати баланди ҳаво дар ин фасл маъмулӣ аст. Имсол барои сокинони Тоҷикистон ба маротиб мушкилтар хоҳад буд, зеро оғози моҳи шарифи Рамазон ба рӯзҳои гарми охири май рост меояд.